бале то ҳамшид ки ай ҳамин сабабам гардон ай ҳамин сабаб дар ҳақиқат ай реси мо қариб ягон 20 нафара гардонданд ки ёрам бигем ҳақ дорам ки ягон камбудӣ надорӣ миёй чеҳрат маъқул намешава ё ки баландравӣ мекунӣ ё ки фаҳмонда наметавонӣ репортатсия мекунанд рӯй мекунанд забони русиро намедонистагиё чӣ хабар забони русиро намедонистагиёро ма ҳамин мардумо ҳамехе гуфтанем ки мисола ҳамин омадан ки пурситум нафарҳое ки паспорти нав кардагиам бигем тафтиш кардан тафтиш мекунанд накем ҳуй метиҳанд накем михеле ки печатҳои қалбакирам гардонданд дар ҳақиқат печатҳои қалбакӣ доранд мақсад ана ё ягон кори бадам карда бошанд ростига бия занакам ана печати арабистон доштай мақсад ҳаҷ рафта будай ба ҳамун хотир салому алайкум бародар алейкум ассалом хуби тенҷӣ шукр аҳмад шумо созен хубин самтедо хубай шукри аллоҳ бародар аэропорт дамадедва встречаткунӣ омадем бигем встречаткунӣ омадем ва фарзандотонро билет гирифтем фарзандо ва ай душанбе дамадедва ай душанбе дамадедов чанд кашид ами аэропорт даем ҳашти 2 соат шид мо дар ами аэропортем дар ҳақиқат нав занг задан гуфтанд ки ҳоли паспортҳоро гирифтиянд проверка кесиянд мега як бор проверка кардан ягонтуша ҷавоб додесиянд ана ҳоли паспортҳоро бо гирифтагиянд мегӯянд мақсад ки ҳоли надодиянд паспортҳоро якта фарёд карда тафтиш мақсад ҳо якта мақсад файрод кесиянд тафтиш кесиянд бо дар ҳолате ки бигем хурдам бо темболе ки хай гудакдор бояд ки мақсад ки барвақттар ҷавоб диҳанд накем занакор ман намедонам ай чӣ сабаб ки занакорам ине мақсад 2 соат шид ман кардиган мақсад ҷавоб надодиянд ҳам суҳбат шидем ҳам суҳбат шидем ҳо мо нав гап задем ба телефон гуфтанд ки паспортҳоро гирифтагиянд ҳоли ҳатто сар надодиянд бале ҳамин гунаи вазъият бигем аэропорти дамадедвада ҳар як рейсе ки мебиёяд ман мекунам мегзаранам вале ман мекунам дар ҳақиқат ман мекунанд аку ана ман намедонам ҳоли чанд соати давом метиҳад ира ҳеҷ гуфта наметонем ана ба хотире ки ман худам недавно жуковский омадам як 20 рӯз 25 рӯз пеш жуковский омадам ай тоҷикистон жуковский омадам ана жуковскида дар ҳақиқат занакоро уқавай проверка накарданд ба хотири баромадана занакоро ҷавоб мақсад ҷавоб додан барвақттар чӣ хеле ки бачаҳоро бисёр проверка карданд шахсан мара қариб течени 3 соат проверка карданд ба хотири пурсупос карданд ба як ростига бия занакам ана печати арабистон доштай мақсад ҳаҷ рафта будай ба ҳамун хотир камтар вайрам допросо гирифтам вай ҳамиқе ки мисол объяснитель нависонд ха худоро шукр мақсад вай карданд бисёри мардуми мо мақсад ки забони русиро намедонистагиё чӣ хабар забони русиро намедонистагиёро ма ҳамин мардумо ҳамехе гуфтанем ки мисол ҳамин омадан ки пурси ту мисол куҷо рафтеси ту хатяб як бор ответ битӣ ки ман барои кор рафтесам бале накем ҷои зиндагишона ақалан будо хатяби куҷо ду зиндагӣ мекунад яхеша мепурсанд ответ дода наметавонад ки куҷо рафтесай барои чӣ рафтесай бале ҳамшид ки ай ҳамин сабабам гардон ай ҳамин сабаб дар ҳақиқат ай реси мо қариб ягон 20 нафара гардонданд ки жуковскида реси пешнангӣ гуфтанд ки 30 чанд нафара гардондиянд ай реси мо ягон 20 чанд нафара гардонданд ба хотире ки як хелеш русиро намедонад як хелеш мақсад ки дар телефонаш мумкин телеграмма доштай удалит кардай ҳамин як бачаро мо фаҳмидем ки телеграммаш удалит кардай дар ҳамин ҷа ҳатто ма чизе буд дар телефонам ҳамун чиз мақсад ки ба хотири ай худам уверинон шуморо телефонтонам тафтиш кардан телефони маро тафтиш кардан ҳамаро тафтиш намекунам мумкин ки ай ҳамин қадар ай масол 100 одамай 200 одамай мумкин ки 50 тивар ё 20 тивар проверка мекунад тамом ҳар яктара не ҳар яктара шуморо гуфтан ки пурсупос зиёд кардан чӣ гуфтан акаҷон пурсупос кардан мара гуфтан ки мақсад ки дар куҷо кор мекунӣ чӣ кор мекунӣ ҳамин ҳолатҳода мақсад ки ман ҳамеро ҷавоб гуфтам ҳамеро омадан ба дили пир гап зананд омадан баландравӣ накунанд ором ба муомила бошанд иншааллоҳ ки мегзаранд ба хотире ки як хелеш мақсад ана гапш мезанад мисол ё ответ дода наметавонад ё ана мақсад ягон гапи нито гап мезанад хая ки ба анеми проблема мақсад ки мегардонад ба ҳамин проблеме ки як гапи нито гап мезанад
ба ҳамин проблема мегардонанд шумо мисол вале ёрам бигем ҳақ дорам ки ягон камбудӣ надорӣ миёй чеҳрат маъқулан мешава ё ки баландравӣ мекунӣ ё ки фаҳмонда наметавонӣ депортатсия мекунанд рӯй мекунанд рост ба ҳамин хотир вазъият ҳамин хеле хай ки ҳоли нами мисол ай иҷан вообще-то хуби нест вазъияти ҳаминҷо беҳад бадай ба ҳамин хотир мақсад ки чизе мегам бояд мо баландравӣ накунем тоқат кунем сабр кунем то ки ягон камбудӣ нашава ки ба Россия дароем ба мақсади кори ки омада ҳамин дронем иншоаллоҳ фикр мекунам ки ай ҳамин дамади фай мисол ё ай Жуковский ё ай дига шошай бигзарем мисол бери бироем иншоаллоҳ як гап мешавад баъдан акаҷон аҳамият наводем ки нафарҳое ки печатҳои қалбакӣ доштанд печатҳои қалбакирам гардонданд дар ҳақиқат печатҳои қалбакӣ доранд мақсад ана ё ягон кори бадам карда бошанд мақсад ҳаморам ҳатто гардонданд нафарҳое ки паспорти нав кардагиам бигем тафтиш кардан тафтиш мекунанд на кем ҳуй метиҳанд на кем хеле ки мисол печатам дар ҳақиқат печати фаршӣ дошта бошад мегардонанд шад беҳтарин маълумотҳо раҳмат ки нафарҳое ки моро тамошо мекунанд бигем бо ай бисёр чизҳо хабардоршон кардем